салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангурва боғ. имрӯз ман ба шумо як ангури дигарро муаррифӣ мекунам, номаш багатир. ангур як дусе хушабастагӣ буд, хунук зад кунам баро ва аз ҳамин ангур ба шумо пешниҳод кунам, кани бинед чӣ хел аст, маъқул мешад ё не. ангур ниҳоят ангури донакалон аст, аз калимаи ниҳоят, яъне ки ниҳоят донакалон аст, донаҳояш калон калон аст ва ангури гӯштдори ширин аст. ин ранги ангур, ин рангаш ҳолам аз ин сиёҳ мешавад ва гӯштдор аст. ман мебурам, шумо тамошо кунед. ро дидед? дута дона дорад, дута дона дорад. чақадр ангури хуштаъм аст, бомаза аст. намехӯрам, дилатон нашӯрад гуфтам. маззашро худатон фаҳмида кун чӣ хел бамаза будагиашро. мана ин хушаи ангур, бинед чӣ хел хушҳои зебо дорад. инро агар мавиз кунед, бисёр мавизи бамаза мешавад, ширин мешавад. баъди мавиз кардан донаашро албатта гирифтан дар кор. ин номаш багатир. дар ҳақиқат багатир мебошад. ина бинед, дона бинед калонашро. аз ангурҳои муқими мо маҳаллӣ ҷойдорӣ ин калон багатир. муаллифаш Калугин аз Украина, коллексионер Калугин инро ихтироъ кардагӣ. багатир аз он маъно мондагӣ ки ниҳоят донаҳояш калон калон. бинед, вазнашам калон, вазбин, хушаи вазбин. ман ҳамин хуша вазбин, хушача мебошад он, лекин вазбин аст. ин ҳозир кани бинем як донааш чанд грамм мебурояд. мана ҳозир мо тарозу мондем, сифр ягонташо канда бора тарозу мемонем, кани чанд грамм мебурояд. 20 грамм як дона ангур буромад. дидед? ангури муқими 20 грамм не, 10 грамм, 7 грамм, 8 грамм, ин 20 грамм буромад. мебинед? ҳамдиёрони азиз, ангури багатир. аз ин ангур ҳаст ягон 20 дона ниҳол кардем мо, ё 30 дона ниҳол кардем. дар фурӯш ҳаст. моҳи декабр агар муроҷиат кунед, ниҳоли ангурро аз мо дастрас мекунед. ангури багатир, яъне паҳлавон. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи мо бошед.